ҳамон вақти ба ҳамин кӯдака падарка дар кор боша, падарка мегира миёб. Майле. Айги ҷо падарка бигирем? Падарка барои гулакора? Ҳова. А ёвар? Дора. Ёвар ҳозир ку ҳамаи падаркора дора барои гулакора. Фаҳмидӣ мара? Не ки ба ҷиянои марам мегирӣ, ман сум надорам. Ҳайк ба ҷиянома? Ба ҷиянома падарка мегирӣ ошно? Ба ҷиянома? Ҳайк ман нишонат метам. Ҳайк ба ҷиянома? Ҳайк ба ҷиянои марам мегирем? Ҳова. Ман як дунё ҷиян дорам ба ҷиянои марам. Биё. Биё ба ҷиянои марам падарка. Биё падарка. Падарка биё. Дидӣ ака ҳамаи падаркара дора иҷа. Ира дар замин монд. Айҷа бахаб ҳайка. Дидӣ ака ҳамаи падаркара дора ака. Ака ин раисай ака раис. Акаҷон ассалому алайкум. Чӣ хуш омадед. Падаркои беҳтарин ҳамаш мо ба гапа росташ. Кадомша мегиред? Инаша мегиред? Инаша гиред хотро инаша гиред. Агар ман ҷои шумо бошам ҳамаша гирам. Ина бои тай падаркаам дора ака биқаб. Ӯ бо як тай дига барои комплект. Ина як тай дига ака. Ака борка ака. Ака борка. Ҳамаи намуди падарка борка. Ина ака тамом. Ана ба ҷиянои хидмат ба Султон Мурода. Ба Аҳмадҷона. Аҳмадҷон? Қурбоналида. Та бачаи холанд. Бачаи холанда. Бояд тай дига. И ҳамсояи бачаи холанд. Ака. Синоҷон, тамом. Ман ба ҷиянома гирифтам. Ака, раҳмат. Зинда бошед, саломат бошед. Тамом. Кори соз нашида. Ғолибҷон оҷани ма ҳидаятонам фуромӯш кардем. Бенамин. Бенёмин. Акай Сино. И майдак Бенёмин дам ака. Ака раҳмат. Ака рафти. Хоб, ака. Даноми ҷонум акай Сино. Ғолибҷон. Не ки ҷиянот бисёр будая? Хай ака ҷияно охи ба ҷиянода охи. Ҳеҷ гап не. Ҳамин қадар харид кардем. Ӯ қасумям нашид. Боз скидка карде. Дидӣ боз скидкаам дора иҷа ака. Биши ака. Хай биро ман пиёда мерам ака. Ака бо биё ҷоми падаркост ака. Хай ака. Хай. Рафт. Ма ёра биқаб. Чанд сум шид? 1000 сом зиёд шид. Биё. Хайнами ҳамаш ахиртай. Тамом. Аби клиент шид мамҷада. Шид. Хоб. Як клиенти дига. Падарка.